духтарони тоҷик заиф нестанд. онҳо дар баробари рӯбучинихона, пухтупазу дарздӯзӣ боз ба корҳое даст мезананд ки шоистаи таҳсин аст. ба мисол тарзи ҳаёти солимро интихоб кардану бадин васила тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ бо иштирок дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ муарриф кардан ин беҳтарину ифтихормандтарин амалест ки аз ҷониби як бонуи тоҷик, як гулдухтари тоҷик анҷом дода мешавад. дуруд тамошобинони азизи телевизиони Сафина, нашри 60-уми барномаи публисистии ҷаҳонзебро манзуратон мегардонем. ба айни ҳол дар меҳмонӣ мо ҳузур дорад як нафар гулдухтари фаъоли тоҷик, як нафар варзишгарбонуи муваффақи тоҷик ки дорандаи дани якуми камарбанди сиёҳ ва чемпиони мутлақи ҷоми ҷаҳон дар соли 2018 аз навъи варзиши таеквондо аст ва он ҳам Анура Қурбонова мебошад. хуш омадед ба барномаамон. раҳмат, хеле миннатдор ва шод ҳастам ки шумо имрӯз маро ба ин барнома даъват кардед. саломат бошед Анура бонум. хуб Анура, ба ҳамагон маълум аст ки варзишгарон он ҳангом худро муваффақ месобанд ки дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ иштирок мекунанд ва зинаҳои аввалро касб мекунанд. Аммо то ба он дараҷа расидан хело заҳмату талош мебояд кард ва шунидем ки шумо низ дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ зиёд иштирок кардаеду тоҷикистонро дар сатҳи байналмилал миёни дигар кишварҳо муаррифӣ кардаед. хуб пеш аз он ки масалан дар бораи ана ҳамин мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ суҳбат бикунем, мехостем дар бораи фаъолияти варзишии шумо каме суҳбат бикунем. Яъне аз кай боз шурӯъ кардед, чанд сола будед ки масалан тарзи ҳаёти солим ё ин ки маҳз нави варзиши таеквондоро интихоб кардед? Ман аз синни кӯдакиам машқро хеле дӯст медоштам. Аниқтар аз чанд солагӣ? Аз 5 солагиам. ва падару модарам инро дида онҳо маро дастгирӣ карданд ва падари ман маро ба федератсияи таеквондо ОТФ овард ва якумин мураббии ман ин Галима Варяна буд ки дар тӯли 3 сол ман дар тими ӯ машқ кардам. Баъд аз он ман ба тими Али Акбаров рафтам ва соли 2015 ман ба дастаи Фурқат Турунов рафтам. Яъне дар тӯли ӯ қариб ки 2 сол машқ кардам ва соли 2016 якумин чемпионати байналмилалии ман буд дар шаҳри Минск, яъне давлати Белорусия. хуб айни ҳол шумо донишҷӯ ҳастед ё ин ки хуб куҷо кору таҳсил мекунед? Ман хонандаи синфи 11 гимназия Хусии Тоҷикистон мебошам. яъне айни ҳол дар мактаби миёна таҳсил мекунед дар синфи 11. бо вуҷуди он ки масалан шумо ҷавон ҳастед, ҳанӯз дар мактаб таҳсил мекунед, тавонистед ки дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ширкат карда обрӯу нуфузи Тоҷикистонро баланд бардоред. офаринатон, зеҳи шумо бар ин гулдухтарони тоҷик. саломат бошед. хуб Анура, бароятон душвор набуд масалан аз хурдӣ машғул шудан ба навъи варзише ки шояд он ҷо мушкилиҳое бошад, шояд он ҷо масалан ҳангоми тамрин шумо ба ягон душвориҳо рӯбарӯ бишавед ё ин ки ҷароҳатҳо бардошта бошед, ин ба шумо мушкилӣ намеовард? чӣ қадр ки мо медонем дар зиндагӣ ҳам дар варзиш пасту баландӣ ҳаст ва мушкилиҳо ҳаст. Албатта варзишгар ба он варзишгар аст ки бо ин мушкилиҳо ӯ бояд рӯбарӯ бишаваду ва ҳал кунад. ва албатта вақте ки ман хурдсол будам, ман на он қадар мушкилиятҳоро ман медидам ва сол ба сол вақте ки варзишгар ягон таҷрибаро мегирад, ӯ аввалан ягон захмӣ мекашад ва ин захмиҳо ба ӯ як таҷриба медиҳанд. Албатта ин як мушкилиҳои варзишгар аст, лекин варзишгар ӯ бояд инро ҳал кунад ва ба фикри ман ягон мушкилии калон ба варзишгар нест. яъне гуфтанед ки тамоми мушкилиҳоро бояд паси сар кард ва ба қуллаи мақсуд бирасед. ана ҳамон вақт метавонем гуфт ки варзишгар муваффақ хоҳад шуд. албатта. хуб падару модар, гуфтед ки бо кӯмаки падару модар масалан шумо ба таеквондо машғул шудед, яъне онҳо зид набуданд? Не, во фақат маро дастгирӣ мекарданд. Албатта падари ман, модари ман фақат дастгирӣ карда маро ба он роҳе мемонданд ки ман худам мехостам ва ман хеле шод ҳастам ки хеле чунин волидайн дорам. беҳтарин бошад ки сафи чунин волидайн зиёд шавад дар кишварамон. хуб мебинем ин пӯшида нест, масалан баъзе оилаҳое ҳастанд, баъзе падару модароне ҳастанд ки намегузоранд фарзандони худро ба он коре даст бизананд, ба он амалеро анҷом бидиҳанд ки худи онҳо бихоҳанд. фикр мекунам агар фарзандон он чизеро ки мехоҳанд ва падару модар анҳамун шароитро барои онҳо фароҳам биёранд, он муваффақтар мешавад нисбат ба оне ки бояд падару модар маҷбур бикунад ки не фарзандам ту ин корро бикун ё ин ки ту ин касбро интихоб бикун. ва таҷрибаам нишон додааст ки шумораи ҷавонони муваффақ зиёд аст нисбат ба он ҷавононе ки онҳоро маҷбур карданд ба коре, ба амале ки масалан аз муҳит
ба онҳо равона шудааст. Бале. хуб, Анура, гуфтем ки бояд дар бораи мусобиқоти сатҳи ҷаҳониятон бештар ҳарф бизанем, аммо пеш аз он дар бораи мусобиқаҳое биёед ҳарф бизанем ки дар Тоҷикистон шумо дар он иштирок кардед ва чун аз 5 солагӣ шумо ба варзиши таеквондо машғул шудед, фикр мекунам дур нест он рӯзҳое ки шумо ҳанӯз аз хурдӣ дар мусобиқоти сатҳи ҷумҳурӣ ширкат карда бошед. Яъне аввалин мусобиқаатон дар сатҳи ҷумҳур кай буд? соли 2009 вақте ки ман дар синни 7 солагӣ будам, он вақт ман камарбанди зард доштам ва ин якумин мусобиқаи ман буд ки дар мусобиқаи дараҷаи шаҳрӣ ман иштирок кардам. Якумин рақиби ман ин камарбанди сиёҳ дошт ва ба ин нигоҳ накардам, ман хеле нишонаи хубро нишон додам ва сазовори ҷоизаи сеюм гаштам. Хуб, 7 сол доштед. Чӣ хотираҳо доред аз ҳамон лаҳзаҳо? аз ҳамон лаҳзаҳо якумин вақте ки ба ман медалро доданд, як ҳиссиёти хеле баланд буд. ҳиссиёти фахрӣ ва ман хеле фахр мекардам ки ман сазовори ҷоизаи сеюм гаштам ва нишонаи хеле хубро. ҳатто дар аввалин мусобиқаатон. Бисёриҳо аввалин мусобиқаашонро хуб дар ёд доранд ва хотираҳои ширин ҳам доранд. баъзеҳо ба мушкилиҳо дучор шуда зудтар карданд. Масалан, дар аввалин мусобиқаашон ноком шуданд, ба мағлубият дучор шуданд. Шояд онҳоро касе набуд ки ҳавасманд бикунад, онҳо варзишро тарк карданд. Масалан, буд ягон ҳолате ки шумо дар давоми ҳамин фаъолияти варзишиятон хостед ки аз варзиш дур бишавед? Албатта, баъзе вақтҳо мешавад ки аз тарафи доварон ғолибиятро ба дигар кас метиҳанд, яъне ба он варзишкар ки онро сазовор нест. Ва албатта ин баъд аз ин ҳиссиёти варзишгар паст мешавад ва он намехоҳад ки бисёртар бо ин риштаи варзиш машқ кунад. Лекин ба фикри ман ин яке аз мушкилиҳои калон мебошад ва агар варзишгар инро нигоҳ накарда паси зар гузаронад ва бисёртар бо худ кор кунад ва машқ кунад, ба фикри ман ҳиссиёти ӯ баланд шуда боз ба дараҷаҳои олӣ мегардад. Яъне як тарафи масъала ин аст ки ҳангоми дар мусобиқаҳо иштирок кардан доварон ноадолатона баҳогузорӣ мекунанд, ба ҳарифи шумо масалан ғолибиятро медиҳанд, он ҳангом ки ӯ сазовори ғолибият нест ва ин шуморо баъзан вақт ин ки дар ҳамон лаҳза паршикаста мекунад, рӯҳшикаста мекунад, шояд худ ба худ бигӯед ки на, тарки варзиш мекунам ва пас он меистед, нигоҳ мекунед ва мегӯед ки не, бояд ба пеш биравам то ин ки боз ҳам муваффақтар бигардам. Албатта, мотиватсияи ман дар ҳамае ки ман мусобиқаҳо иштирок мекардам, ин он буд ки парчами азизамонро дар мобайни ҳамаи давлатҳо баланд бибардорам. Беҳтарин сухан гуфтед. Хуб, Анура, фикр мекунам алон вақти он расидааст ки як навор аз мусобиқаҳои иштирок кардаи шумо ҳамроҳи тамошобинон мо ҳам бубинем. Пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. Баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед.
хуб, Анора, гуфтем ки то ба он ки муваффақ бигардӣ заҳмату талоши зиёд мебояд кард. Шумо ба заҳмату талошҳое ки масалан ҳанӯз аз даврони хурдсолӣ, масалан аз 5 солагӣ то ба ҳанӯз ки ба таеквондо машғул ҳастед, ба заҳмату талошҳое ки масалан то ба алон кашидед, чӣ гуна баҳо медиҳед? ба фикри ман ин риштаи варзиш таеквондои ТФ яке аз намудҳои зеботарини варзиш мебошад, ки дар он ҷо на танҳо писарон метавонанд потенсиали худашонро кушоянд, балки духтарон ҳам. Чунки мо медонем, дар ҷамъияти мо як стереотип ҳаст, ки духтарон наметавонанд бо варзиш машғул шаванд. Лекин ба фикри ман сол ба сол ин стереотип нест шудааст ва бисёр касон боз ҳам нишон доданд, ки духтарон метавонанд худашонро дар соҳаи варзиш нишон диҳанд. Албатта дар варзиш ва дар дигар риштаҳои намуди варзиш ҳар як варзишгар ягон захм мекашад, ҷарроҳӣ мебинад ва ба фикри ман ин ягон мушкилӣ нест ва ҳар як варзишгар дар зиндагии худаш ҷароҳатро мебинад. дар хусуси саволи шумо ки ман чӣ гуна барои худам баҳо медиҳам, баҳои аъло, чунки ман дар он ҷамъият машқ мекунам, ки дар он ҷо ҳамаи шароитҳо муҳайё ҳастанд ва ман миннатдор ҳастам, ки барои духтарон ҷамъият ва ҷумҳуриамон ҳамаи шароитҳоро муҳайё кардааст. Хеле шод ҳастам ва миннатдор ҳастам, ки ман бо варзишгарони номӣ машқ мекунам, ин Сабина Тюраева, ин Ахмедов Алишер, ки чанд карата чемпиони ҷаҳон шуда. Бисёртар онҳо таҷрибаи худашонро ба наврасони нав ва варзишгарони нав мерасонанд. Ва гуфта намонад ки шумо низ чандин кара чемпиони Тоҷикистон, чемпиони масалан ҷаҳон шудаед. Хуб, биёед ана ҳаминро як шарҳу тавзеҳ бидиҳем мухтасаран. Шумо чанд кара чемпиони Тоҷикистон ҳастед? Ман 5 карата чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. Хуб, давом диҳед. Чемпиони мутлақи ҷоми ҷаҳон соли 2018. Чанд маротиб? 2 маротиб. Ва чемпиони мутлақи ҷоми Осиё соли 2019. Хуб, аввалин мусобиқаатон дар сатҳи ҷаҳонӣ кай буд? Соли 2016 дар шаҳри Минск, давлати Белорусия. Якумин мусобиқаи байналмилалии ман буд, ки дар он ҷо ман сазовори ҷоизаи дуюм гаштам ва ин роҳа шуд, ки маро ба дастаи якачини Федератсияи таеквондо гузаронанд. Аз аввалин мусобиқаатон дар сатҳи ҷаҳонӣ чӣ хотираҳо доред? хотираҳо хеле бисёр. Дар чемпионатҳои байналмилалӣ бисёртар аз Россия, аз Украина бисёртар варзишгарони пуртаҷриба, пурқувват мебиёянд ва сазовори ҷоизаи якум гардидан хеле мушкил аст. Ва ба ин нигоҳ накарда, варзишгарони Тоҷикистон фақат нишонҳои хубро нишон медиҳанд. Хотираи ман он аст, ки барои чӣ ман ҷоизаи якумро ишғол карда натавонистам, чунки мумкин ман дар ҳаяҷон будам, чунки якум чемпионати ман буд ва мумкин потенсиали худамро кушода натавонистам. Бисёр вақтҳо мешавад, ки варзишгар дар якумин чемпионати байналмилалӣ худашро гум мекунад. Ва ба фикри ман ба ҳамин нигоҳ накарда, ман нишонаи хубро нишон додам. Сазовори ҷои дуюм ҳам гаштан, он ҳам дар мусобиқаи аввал, ин ба ҳар кас муяссар ҳам намешавад. Чуноне ки мо медонем, бо бисёр варзишгарон масалан мо ҳам суҳбат шудаем, онҳо дар аввалин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонии худашон ҳатто натавонистанд ҷои сеюм ҳам ишғол бикунанд. ин хело ҳам як дастоварди бузург аст, ки шумо масалан тавонистед бо вуҷуди он ки як гулдухтаред, ҳатто наврас ҳам будед, шумо тавонистед дар сатҳи ҷаҳонӣ дар аввалин мусобиқаатон масалан ҷои дуюмро сазовор бигардед. Ва ҷои дуюм ҳам вақте ки масалан як варзишгар ишғол мекунад, бевосита парчами Тоҷикистон баланд мешавад. Ин як воситае мешавад, як сабабе мешавад, ки масалан боз варзишгарони дигар кишварҳо, умуман халқиятҳои дигар кишварҳо бубинанд, бифаҳманд, ки масалан ҳамин парчами Тоҷикистон аст. Боз як нафар варзишгар сабаб шуд, ки ин парчам баланд шавад, парафшон шавад миёни дигар кишварҳо. Хуб, боз дар кадом мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ширкат кардед? Бо соли 2017 дар чемпионати Осиё марказӣ ман сазовори 2 медали тилло гаштам ва дар он ҷо ҳам парчами азизамонро дар мобайни ҳамаи давлатҳо баланд бардоштам ва аз он чемпионати байналмилалиам бисёр таҷрибаро гирифтам ва хеле шод будам. ҷои чандумро касб кардед?
ду медали тилло. 2 медали тилло. ҷои якум. Бале. Беҳтарин. Хуб, Анура, чӣ гуна эҳсос будааст вақте ки масалан ҷои аввалро касб мекунӣ, он ҳам 1 медали тилло не 2 медали тиллоро ба даст меорӣ ва болои бақалиянон педестал мебароӣ, парчами Тоҷикистон баланд мешавад, ҳатто суруди миллӣ садо медиҳад. Чӣ эҳсос аст? ҳар як варзишгар машқ мекунад барои он ки парчами азизашро дар якум ҷо, дар якум педестал бардорад ва албатта ин эҳсоси фаромӯшнашаванда аст. Ҳар як варзишгар кӯшиш мекунад ки ҷои аввалро ба даст оварад ва парчамашро дар мобайни ҳамаи давлатҳо бардорад ва албатта ин эҳсоси фаромӯшнашаванда аст. Хуб, Анура, эҳсосҳо гуногун мешаванд. Метавон гуфт ки масалан аз ин эҳсоси болотаре ҳаст? ба фикри ман аз ҳамин эҳсосот ягон эҳсосоти баландтарин нест, чунки танҳо дар ду ҳолат суруди миллӣ садо медиҳад. Вақте ки ҷамоматҳо дар сатҳи байналмилалӣ мешаванд ва дар дуюм ҳолат вақте ки варзишгар парчами худашро дар ҷои якум мебардорад. Беҳтарин, хеле ҳам зебо васф кардед. Ман ҳам ҳамин гуна фикр мекунам ки масалан аз ин гуна эҳсос ягон эҳсоси дигар болотар шуда наметавонад. Гарчанде ин эҳсосро ман ягон бор таҷриба накардам, масалан дар ягон мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок накардам. Аммо суруди миллӣ ин як муқаддасоте ҳаст ки ҳамаро ба эҳсосотӣ шудан водор мекунад. Хуб, Анура, алон дар бораи мусобиқае ҳарф задед ки соли 2017 шумо дар он соҳиби 2 медали тилло гардида будед. Хуб, аз соли 2017 боз масалан то ба имсол 2 соли дигар сипарӣ шуд. Шумо дар муддати ин 2 сол боз дар ягон мусобиқаи дигар ширкат кардед? Бале, соли 2018 ман бо мураббиёни худам, бо Далер Цураев, бо Сабина Цураева бисёртар машқ карда соли 2018 боз дар ҷоми ҷаҳон ки боз дар шаҳри Минск, Белорусия баргузор гардонида буд, дар он ҷо ман сазовори 2 медали тилло гаштам. Ва соли 2019 дар шаҳри Алмата, яъне давлати Казохстон, дар он ҷо ҳам ман чемпиони мутлақи ҷоми Осиё шудам ва дар он ҷо ҳам парчами азизамонро дар мобайни ҳамаи давлатҳо баланд бардоштам. Беҳтарин. Хуб, охирин мусобиқаатон кай буд? Охирон мусобиқаи ман ҳамин сол буд. Аз 8 ноябр то 10 ноябр баргузор гардонида буд дар шаҳри Бухоро, давлати Ӯзбекистон. Дар он ҷо ман сазовори ҷои сеюм гаштам. Албатта ман метавонистам ҷоизаи якумро ишғол кунам, лекин ман аз тарафи доварон ноҳаққӣ буд ва албатта яъне чӣ хел ноҳаққӣ? баҳои нодуруст гузоштанд ва ғолибиятро ба рақиби ман доданд. Вақте ки ман бисёртар баҳо гирифтам ва вақте ки ман бисёртар ва боз зеботар, мо дар теквандо, дар ҳамин варзиш мо ба ғайр аз спарринг боз мо як намуди дигар дорем, ин ҳаракатҳои комплексӣ дорем, яъне туди бо забони мо. Дар он мо бояд зебогии ҳар яки ҳаракатро нишон диҳем ва бо бисёр баҳо ман дар ҳамин ришта гирифтам, лекин аз тарафи доварон баҳои нодуруст гузоштанд ва аз ҳамин ман ҷои сеюмро ишғол кардам. Шумо озурдахотир шудед? Бале, лекин ман фикр кардам ки ҳар як варзишгар бо чунин ҳолатҳо рӯбарӯ мешавад ва албатта аз ҳамин ҳолатҳо рӯафтода шудан дар кор не, чунки ин зиндагӣ аст, зиндагӣ пасту баландӣ дорад ва ҳар як варзишгар бояд бо худ кор карда дар оянда боз бисёртар ҷоизаи якумро ишғол кунад. Беҳтарин. Нигоҳ накарда ба ин гуна ноадолатиҳо ва ноҳақиқиҳо ки аз тарафи масалан доварон ба вуҷуд меояд, бояд ба пеш биравӣ, бояд тарки варзиш накунӣ ва кӯшиш кунӣ ки боз ба зинаҳои баландтару беҳтарин мерасӣ. Хуб, алон як навори дигар тамошо мекунем, пас он боз сари суҳбатамон бармегардем. моро ҳамроҳ бошед азизон, баъд аз чанд лаҳза бармегардем.
хуб аст ки имрӯзҳо ҷавонони мо вақти худро беҳуда сарф накарда вориди ин ё он клубу дастаҳои варзишӣ шуда дар толорҳо машқу тамрин мекунанд. Интихоб кардани тарзи ҳаёти солим на фақат тану ҷисми инсонҳоро бардаму пурқуввату бедард нигоҳ медорад, балки онҳоро дар роҳи интихоб кардаашон муваффақ ҳам мегардонад. мисоли ин гуфтаҳо қаҳрамони навбатии барномаи мо гурдафариди замон Анора Қурбонова шуда метавонад. зеро Анора бо вуҷуди он ки ҳанӯз дар синфи 11 таҳсил мекунад, яъне ҳоло ҷавондухтари навниҳолест, тавонистааст бо ҳунару маҳорати варзишии худ кишвари хеш дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифгар бошад. ӯ дар кишварҳои ба мисли Узбекистону Озарбойҷон, Россияву Қазоқистон, Беларусияву Чин бо ишғол кардани ҷойҳои аввалу дуюм шаъну шарафи миллати тоҷик афзун намуда парчамбардори Тоҷикистони азиз гардидааст. чун аз суҳбат огаҳамон гашт, Анора ҳанӯз аз овони наврасиву ҷавонии худ муваффақиятро дидаву эҳсос кардааст. дар навъи варзиши таеквондо ӯ агарчи ягона духтаре нест ки муаррифгари давлати худ дар сатҳи ҷаҳонӣ гардида бошад, аммо ба мисли ӯ варзишгар духтарони соҳиби дастовардҳои зиёд ками андар каманд. зеро ӯ 5 карат чемпиони Тоҷикистон ва 2 маротиб чемпиони мутлақи ҷоми ҷаҳон ва ҳамчунин чемпиони мутлақи ҷоми Осиё низ гардидааст. дар умум Анора дар ҷода аз 47 мусобиқаи дохил ва хориҷи кишвар иштирок карда соҳиби медалҳои тиллову нуқраву биринҷӣ гардидааст. Анора Қурбонова варзишгари ҷавону фаъоли муваффақи кишвар ба карьераи варзишии худ анҷом бахшидани нест. ӯ мехоҳад ҳарчи бисёртар дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ ширкат карда дар ин сатҳ муаррифгари Тоҷикистон бошад. ба хотири ин қасду нияти поку зебояш ба Анора орзуи муваффақият мекунем ва барояш мегӯем ки Анора, ту бо ҳунару маҳорати варзишии худ ҷаҳонзеб ҳастӣ. азизон, баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи варзишгарбонои муваффақи кишварамон, як нафар ҷавони фаъоли кишварамон, Анора Қурбонова. хуб, Анора, мехостем дар бораи тамринотатон ҳарф бизанед. чӣ гуна тамринҳоятон сурат мегирад, дар куҷо? устоди шумо дар навъи варзиши таеквондои теф кист? дар муҳлати 10 сол бо ман бисёр устодони дараҷаи олӣ кор карданд. ва албатта ҳар яки онҳо як таҷрибаи худашонро ба ман омӯхтанд. чихеле ки ман гуфтам, соли 2016 ман ба дастаи якачини федератсияи таеквондо бо раҳбарияти Мирза Яҳяев гузоринда будам ва аз ҳамон сол мураббии ман Далер Цюряев мебошад ки қариб 4 сол шуд ки ӯ маро ба ҳар як чемпионатҳо, ба ҳар як мусобиқаҳо маро тайёрӣ медиҳад. аз фурсати муносиб истифода бурда ман миннатдории худамро ба Далер Цюряев, ба Сабина Цюряева ва ба дигарон устодонам ки бо ман кор карданд, ин Али Акбаров, Риана Калимова, Муҳаммадҷон Таҷрибаев, Эркин Латипов, Фурқат Уронов ва Мирза Яҳяев, ба онҳо ман миннатдории худамро мерасонам. алон шумо дар синфи 11 таҳсил мекунед. худо кунад насиб бошад шумо баъд аз 1 сол хатми мактаби биёна мекунед. чӣ мақсад доред? шояд мехоҳед мураббии масалан таеквондо шавед ё ин ки ягон ихтисос, ягон касби дигарро масалан ба худ бигиред? касби мураббӣ хеле касби мушкил аст ва ҳоло ҳам ман фикр накардам ки мураббӣ мешавам, лекин дар оянда ман мехоҳам ки чунин касбро интихоб кунам ки дар он касб ин касбро ман дӯст дорам ва дар он ҷо ман дараҷаи олиро гирифта аз зиндагии худам қаноатманд бошам. ба дигар гулдухтароне ки масалан қасду нияти ба варзиш машғул шуданро доранд ё ин ки аллакай машғуланд ба ин ё он навъи варзиш, чӣ маслиҳат медиҳед? ман ба наврасони Тоҷикистон, ба духтароне ки бо варзиш машқ мекунанд, хусусан ҳамсолони худам таманно дорам ки онҳо бо он коре машғул шаванд ки он касбро дӯст доранд.
хуб Анура, ҳар як инсон ба ҷуз он ки ҷои кору фаъолият мекунад, агар он кор расмӣ бошад ё ки ғайрирасмӣ бошад, боз шуғли дӯст дошта дорад, яъне ки ҳобби. Шумо ба ҷуз он ки масалан дар мактаби миёна таҳсил мекунед ва ба таеквондо машғул мешавед, шуғли дӯст дошта доред, яъне ҳобби? бале, шуғли дӯст доштаам ин хондани шеър аст, расмкашӣ ва ба ғайр аз ин ман боз шуғли омӯхтани забонҳо ҳам дорам. Чанд забони хориҷӣ медонед? бисёртар ман бо забони англисӣ боз ҳарф мезанам ва бисёртар бо программаҳои амрикоӣ ҳам кор мекунам ва дар вақтҳои худигиам бисёртар боз ҳам китобҳоро ҳам мехонам. Фикр мекунам барои масалан як нафар варзишгаре ки зуд мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ меравад, пеш аз ҳама донистани забонҳои хориҷӣ муҳим аст. алалхусус забонҳое ки дар сатҳи байналмилалӣ аллакай пазируфта шудаанд, ба мисли забони русӣ ё ин ки англисӣ. фикр мекунам донистани забони англисӣ ба пуррагӣ ба шумо имконият медиҳад ки дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ бо рақибони худ озодона ҳарф бизанед ё ин ки аз сирҳое ки масалан онҳо байни худ мегӯянд, аз онҳо воқиф бишавед. хуб, дар умум бароятон муваффақият мехоҳем Анура ва бароятон орзуи онро мекунем, таманнои онро мекунем ки боз ҳам чун алон ҷавонед, кӯшиши онро бикунед ки Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ аз ин дида зиёдтар муаррифгар бишавед, зеро барои ин шумо ҳама чизро доред, ҳунари варзишӣ доред, зебогӣ доред, анамун энерҷиву қуввату қудрати ҷавонӣ ҳам доред ки метавонед дар сатҳи ҷаҳонӣ кишварамонро, Тоҷикистони офтобрӯяю зебои худамонро миёни дигар кишварҳо муаррифгар бошед. раҳмат. хуб, қисмати охири барномаамон фаро расид. дар ин қисмат ба шумо боз 5 саволи дигар медиҳем ва ин саволҳо бояд гуфт ки каме саволҳои кунҷковона ҳастанд. ба шумо лозим меояд ки мухтасаран ба онҳо ҷавоб биёед. хуб, тайёред шумо? Тайёр. саволи аввал ин гуна аст: агар шумо таеквондочӣ намешудед, чӣ навъи варзишро интихоб мекардед? мумкин акробатика мерафтам. бо акробатика. хуб, саволи дуюм: хӯроке ки аз ӯҳдаи пухтанаш ба хубӣ мебароед, чӣ навъ хӯрок аст? хурутоб. хурутоб? як рӯз даъват мекунед, мо меравем. албатта. пас мо баҳо медиҳем. хуб, саволи сеюм: аз чӣ гуна одамон ҳазар доред? аз одамони дуруя. дуруя. саволи чорум: автомобили дӯст доштаатонро мехостед худатон бо маоши худ харидорӣ кунед ё ин ки тӯҳфа бигиред? бо маоши худам. бо тӯҳфа ҳам. тӯҳфа ба фикратон беҳтар а? хуб, саволи панҷум: ба фикри шумо сирри муваффақият дар чист? дар хушбахтӣ. дар хушбахтӣ. бале. беҳтарин ҷавоб додед. ҳар як инсон вақте хушбахт бошад, ӯ метавонад муваффақиятро соҳиби шавад. бале. беҳтарин. хуб, ташаккур дар умум барои шумо ки ба барномаи мо як суҳбати хосу самимии худро бахшидаду ба саволҳои мо ҷавобҳои пурра додед. ва дар умум бояд бигӯям ки бовар дорам ки ин суҳбате ки мо алон бо шумо кардем, шояд духтароне пайдо бишаванд ки аз ин суҳбати мо баҳра бигиранду камари ҳиммат бубанданд ва бираванд ба толори варзишӣ, ба таеквондо ки ба дигар навъи варзиш машғул бишаванд. бале, манам боварӣ дорам. ва бевосита метавон гуфт ки сабаб ҳам шумо шудед. раҳмат. хуб, телевизиони Сафина ҳам гуна иқдом гирифтааст ки ба шумо бар ин чеҳраҳое ки Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунед, новобаста аз он ки дар кадом соҳа кору фаъолият мекунед, муҳим он аст ки тавонистед бо ҳунару маҳорати худ Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар бошед. Як ҳадияи кӯчак тақдим бикунад. ин ҳадия ҳам диплом аст. хуб, дипломи навбатӣ ба шумо тақдим карда мешавад. муборакатон буд. раҳмати калом. саломат бошед. ташаккури зиёд барои даъвататон, ташаккури зиёд барои тӯҳфа ва ба телевизиони Сафина. саломат бошед. хуб, тамошобинони азиз, ёдовар мешавем ки навбат дар меҳмони мо ҳузур доштанд як нафар варзишгарбонуи муваффақи кишварамон, Анура Қурбонова, ки дар навъи варзиши таеквондо хеле фаъол асту дастовардҳои сатҳи ҷаҳонияш хеле зиёд аст. бо ҳамин барномаи навбатиамро ба анҷом мерасонем ва инро фаромӯш насозед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.